сехонагаи фурӯшӣ бо таъмири нав бо нархи амагӣ 545 000 сомонӣ дар ноҳияи рӯдакӣ гардиши фабрикада ҷойгир мебошад. Аз ин тараф мости 46 микрорайони шаҳри Душанбе, аз ин тараф роҳ ба сӯи маркази ноҳияи рӯдакӣ. Ин бошад гардиши фабрика. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. Аз ин тараф мо омадем ва марҳамат худи бинои истиқоматӣ аз 8 ошёна иборат аст. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар 5 ошёнааш ҷойгир мебошад. Бино лифт надорад. духонага сехонага кардагиам бо масоҳати 65 метри квадратӣ дар 5 ошёнаи бинои навастрой кард. Худи бино аз 8 ошёна иборат мебошад. дӯстони азиз, бино техпаспорт дорад, лифт надорад. хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст. Баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндагӣ нест. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Дом Тиҷаи занг зада пурсон шавед. навбарумона шурӯъ мекунем. даромадгоҳи хона ин бошад ошхона, якум, дуюм, сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ ва ин бошад ҳоҷатхона ва ҳаммом. аз ошхона шурӯъ мекунем. ошхона, дӯстони азиз, тирезаи байни ҳуҷрагӣ дорад. якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра. сабти хона ба анҷом расид. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақами 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.